ва адолатпешаи мо носир инқивозгоҳии охири даври якумро низ доварӣ мекунад. ёдовар мешавем ки Баҳром Суфиев ҳаст дастаи Хатлон 2 дар муқобили Бузургмеҳр Исоев аз дастаи Душанбе рақобат мекунад. Бузургмеҳр бо ҷудогии Кабуд ҳаст, Исоев ва Баҳром Суфиев бошад бо ҷудогии Сафед. ғолиби ин ҷуфт дар марҳилаи дуюми рақобатҳо дар муқобили Ориф Додов рақобат хоҳад кард. барои ҳамон гирифтани кумикатаи мавриди назар дар лаҳзаҳои аввал ҳарду варзишгар талош мекунанд, вале муваффақ намешаванд ва ба ҳамин тартиб фурсати аввал бидуни натиҷа ва бо як шидо бо сабаби ғайриқоида доштани сари остини ҳариф ки инро ҳам довари марказ фавран ишора кард ва аз ҳалуки байн бо равиши коучи майли иҷро кардани як партоби саропоро дорад Баҳром, вале муваффақ намешавад. аз ин зовия ба назар мерасад ки кумикатаи ӯ бисёр хуб аст ва партоби болои шона бо равиши сеоенаги як рақобати бисёр наздик дорад. ин варзишгарон ҳеҷ тарсу ҳаросе нест ва дар бисёр ҳолатҳо варзишгарони бо таҷриба аз ин фосилаи наздик фавран истифода мекунанд. Сотогари вале муваффақ нашуд касе. Сотогари бар суди Баҳром Суфиев буд. довар ба ҳайати мураббиёни варзишгарон низ ишора мекунад ки бояд инҷо одоби муошират дар айни рақобати варзишгарон риоя карда шавад. яъне маслиҳат ё машварате ки мешавад аз сӯи варзишгарон, аз сӯи мураббиён, он бояд паст бошад. ба ҳамин тартиб аз назари кортҳои зарди ҷазо 1-1 шуд. ҳарду варзишгар як шидо доранд. Исоев бисёр ҳамон кумикатаи аввалашро хуб мегирад ва варзишгари навкор, навтаҷриба дар айни иҷрои ҳамон фанун чандон амалкарди босуръате нишон намедиҳад. вагарна ин гуна мавқеиятҳо барои варзишгарони бо таҷриба ва бо истеъдод кам ба вуқӯъ меояд. Суми Гаеши ва бо равиши томои наге иҷро кардани як ҳаракоти фандихоб ва пӯшнокӣ партоб кардани ҳариф аз болои худ барои Бузургмеҳр ба миён омад, вале аз ин ҳам натавонист ба хубӣ кор бигирад. як лаҳзаи нафас рост кардан буд барои Исоев бо сабаби оне ки ҳарифи ӯ ҷудогии худро ба тартиб медаровард ё ҷобаҷо мекард ва ин бубинем баъд аз як нафас рост кардан акнун рақобат чӣ гуна идома меёбад. чанголи дасти чапи ӯ аз қисмати камари ҳариф ба маврид ҳаст, вале самти ихтиёр кардааш, самти чап ба вуқӯъ напайваст то ҳамон усули мавриди назарашро иҷро кунад. маротибаи дигар низ нахустин шуда муваффақ ба гирифтани кумиката мешавад. яъне варзишгаре ки аввалин шуда кумикатаро мегирад, онро хуб истифода намекунад. довари марказ боз барои
ба тартиб дарорӣ ҷудогӣ ё ҷобаҷогузорӣ ва бо сабаби яъне аз даври гиребони ҳариф як кумикатаи бемаврид гирифтанд ва Исоев корди зарди дуюми ҷазо ё шидои дуюм дода мешавад. Ба ҳамин тартиб натиҷа бар суди Баҳром Суфиев аст аз назари шидоҳо. сонияҳои поёнии вақти асосӣ боқӣ мондааст. дӯстони азиз, ва варзишгарони навкору навтаҷриба ҳастанд ки дар баробари ҳамдигар наметавонанд ҳеҷ усулеро иҷро кунанд. як маротибаи дигар усули камарӣ ва роҳи гурез аз зидди ҳамлаи ҳариф. довар тез-тез барои ҷобаҷогузорӣ камарбанд ва уман ҷудогӣ ишора мекунад. сонияҳои поёнии вақти асосӣ боқӣ мондааст дӯстони азиз, ва ба ҳамин тартиб як голденскои дигарро хоҳем дид ё на, вақт нишон хоҳад дод. Баҳром Суфиев дар лаҳзаҳои поёнӣ ҳам як ҷаҳди бисёр бамаврид дошт барои аз пой даровардани ҳариф. ва як лаҳза таваққуф шояд ба хотири ба табиб ниёз пайдо кардан бошад. бале, баъзан чангҳое ки мешавад ё баъзан дар айни гирифтани ҳамон кумиката иттифоқоте меафтад ки воқеан варзишгар худаш нодониста яъне чанг барои ҳариф мезанад ки ин боиси яъне якам резиши хун низ ба назар мерасад. ва ин рақобат ки дӯстони азиз дар миёни Баҳром Суфиев ва Бузургмеҳр Исоев дар ҳоли голденско ҳаст. дар даври якуми рақобатҳо охирин хоҳад буд ва пас аз он мо ҳунарнамои варзишгаронро дар даври дуюм тамошо хоҳем кард. дар татами дуюм ва ба саҳнаи рақобат бармегардад Бузургмеҳр Исоев ва Баҳром Суфиев бошад. ин дастпарвари мактаби ҷудои шаҳри Кӯлоб ва ҳамроҳи мураббияш Ҳасан дар ин чемпионат иштирок мекунад ва Ҳасан худ низ замоне дар саҳнаҳои рақобати чемпионати кишвар иштирок дошт ва шояд дар вазни 73 килограмм фардо рақобатҳои ӯро бо ҳам бубинем. як партоби сеҳои наге дар мадди назари Исоев Бузургмеҳр ва варзишгарони навкору навтаҷриба ва аз лиҳози техникӣ чандон суръати баланд ва иҷрои фанун надоштан. ва инҷо довар агар бо сабаби камкорӣ ё роҳи гурез ҷустан аз усулҳои ҳариф корди зарди ҷазо агар пешниҳод кунад, пас ба Бузургмеҳр Исоев сеюмин корди зарди ҷазо хансуко баъдӣ хоҳад шуд. аммо ҳанӯз на. қариб 1 дақиқа аз голденско пушти сар мегардад. ин аввалин озмояш шуд ки дар вазни 66 килограмм яъне ҳудуди 5 дақиқаю 14 сония дар даври якуми рақобатҳо
идома кард. боз ҳамон иттифоқоти ғайриинтизоре ки меафтад. бибинед шояд ҳамон чанге ки задааст исоев ба чашми ҳариф афтидааст ва ин ҳам ҳасан рӯи таъсирҳои наздик ҳатто варзишгар ҳам дар ҳолати ғазаболуд ва як зидди ҳамла аз сӯи баҳром буд, вале бузургмеҳр нест то ҷое истодагарӣ кард ва бубинед чӣ дифои ба мавриде дошт баҳром. вагарна инҷо метавонист ки таҳти як фишор ва як усули маҳками ҳариф қарор бигирад. ва воқеан ҳамон тариқи дифоъ аз худ бисёр хуб буд аз сӯи баҳром. бор баҳром усул иҷро мекунад ва шояд лат бардошта бошад дар инҷо. бале аз ҳаракоташ ба назар мерасад ки лат бардоштааст бузургмеҳр ва ин ҳаракатро бубинем. бале дасти ҳарифро бисёр дар як ҳолати ногувор бубинед чӣ гуна бисёр як ҳолати ногувор буд ва гумон мекунам ба хайр бошад. ва ҳамин тариқ ғолиб эълон мегардад. баҳром суфиев то лаҳзаҳои поёнӣ кӯшиш кард, вале як ҳаракоти нодуруст дар ҳамон лаҳзаҳои поёнии вақти асосӣ боис ба он гардид ки дасти ҳарифиро лат бихӯрад. ана ҳамин буд ҳамон лаҳзаи поёние ки барои худи бузургмеҳр исоев нохушоянд буд. воқеан ва ин ҳам охирин рақобат дар даври дуюми рақобатҳо аст. дӯстони азиз, ҷое ки ориф додов бо ҷудогии сафед дар муқобили ҳарифаш баҳром суфиев аз дастаи хатлон-2 аз шаҳри кӯлоб рақобатро барои роҳ ёфтан ба марҳилаи чаҳорякниҳоӣ шурӯъ карданд. дар даври аввал бо як партоби начандон мувофиқ ва лат хӯрдани дасти ҳарифаш дар голденско баҳром суфиев ба ин марҳила роҳ ёфт, вале ориф додов бошад бо истифода аз техникаҳои мунҳасир ба фардаш тавонист ки ба ин ҷои рақобатҳо роҳ ёбад. варзишгарон дар муқобили ҳамдигар куштин гирифтаанд. борҳо ориф додов бештар пирӯзӣ ба даст овардааст ва аз ин лиҳоз шинохти хубе доранд дар муқобили ҳамдигар ҳардуи варзишгарон. ориф додов усули зарбаоӣ пушти пойро истифода мекунад, вале ин ҳеҷ натиҷае намебахшад. деоши ҳарай
масофа ро наздик мекунад Баҳром, вале Ориф Додов якам фосила мегирад. Акнун ӯ низ фосиларо наздик мекунад барои як партоб, вале тарзи доштани бо ҳам мушобеҳ боис ба он мегардад ки ин варзишгарон ягон усули зарбаоиро ҳадақал иҷро кунанд. нокаваза усулҳои партобӣ дар бахши саропо иҷро нашуд. усули нокаваза ин ду фани партобӣ саропо точи ваза ва ҳамчунин фануни қурбонӣ ё умуман ҳамон фануне ки ҳарф ба ипон мағлуб мешавад, яъне иҷрокунандаи усул худи тури ва ба афтидани худ ба самти паҳлӯ ё ақиб умуман ҳамроҳ бо нафаре ки зери усул қарор мегирад ё ҳамон ука ӯро партоб карда ё ба замин ё оли татами партоб мезанад. ва ба ҳамин тартиб дар бахши усулҳои партобӣ нага ваза ки гуфтем бар ду шоха тақсим мешаванд. метавон гуфт ки ин варзишгарон дар ин бахшҳо низ бисёр муваффақ зоҳир шуданд. вале вақт нишон хоҳад дод то сонияҳои поёнӣ ки ҳанӯз фурсат ҳаст, кадоме аз варзишгарон бештар аз омилҳои пирӯзмандона истифода мекунанд. Ориф Додов ду корди зар дорад. довари марказ ишора мекунад ки бояд ҷо ба ҷо гузошта шавад ҷудогӣ ва камарбанд, ва дар бисёр ҳолатҳо Ориф Додов бинобар сабаби се корди зарди ҷазо гирифтан аз даври дуюм ҳазф шуд. Ориф Додов яке аз чеҳраҳои шинохта ва худи Ориф Додов ҳам ҳайратзада шуд ки чаро ин иттифоқ афтод. аммо ба як таърифи паҳлавон ҳамонест ки ғазаби худро идора карда тавонад. вале имрӯз ба назар мерасад ки дар бораи гилем якам Ориф Додов ғазабнок буд. вале ба ҳар ҳол як рақобати дигар боқӣ мондааст дӯстони азиз дар марҳилаи чаҳор якниҳоӣ, ҷое ки инҷо Носир довари дараҷаи ҷумҳуриявӣ ин рақобатро доварӣ мекунад. боз як шогирди Фаррух Собиров ин ба рақобат мепардозанд. дӯстони азиз, Сафаралиев Алиҷон ин варзишгари 20 сола ҳаст дар муқобили Баҳром Суфиев дастпарвари клуби варзишӣ ё мактаби варзишии шаҳри Кӯлоб. як лаҳза танаффус хоҳад шуд баъд аз ин рақобат, чунки барои қуввозмоиҳои тасаллубахш ва марҳилаи нимниҳоӣ низ варзишгарон як нафас рост мекунанд ва қуввозмоиро идома хоҳанд дод. аз гурӯҳи A ва B нафарони ғолиб ба марҳилаи нимниҳоӣ рохат гирифтанд ва феълан аз гурӯҳи C ва D ғолиби ин ҷуфт ба марҳилаи нимниҳоӣ рохат мегирад, ҷое ки Масъуди Аҳмадзод интизор хоҳад буд. ва инҷо муваффақияти Баҳром Суфиев дар бахши точи ваза буд ва ҳамчунин дар неваза низ контроли ҳарифро идома медиҳад, вале муваффақ нашуд. дар бахши кор дар замин муваффақ нашуд, вале дар айни иҷро кардани саропо ва баъдан то ба охир расонидани ҳамон усули худаш бисёр муваффақ буд.
аллакай дақиқаи вақти асосӣ, дақиқаҳои вақти асосӣ низ шуд дӯстони азиз ва рақобат идома дорад, ҷое ки ду паҳлавони боистеъдод дар марҳилаи чаҳорякниҳоӣ рӯи ҳам қарор доранд ва бубинем муваффақият бар ҷониби кадом варзишгар хоҳад буд. То ин ҷои кор Баҳром Суфиёв пешсаф ҳаст аз лиҳози он ки як вазари дорад ва қариб ки баъд аз ҳар як фурсати бо ҳам даромехтани варзишгарон довари марказ ишора ба ҷобаҷогузории ҷудогӣ ва камарбанд мекунад. ва акнун муқовимати носаҳеҳ нагузоштане ки кумикатаи ҳариф гирифта шавад бар Баҳром Суфиёв як корти зарди ҷазо дода шуд. Натиҷа аз назари кортҳои зард ё шидоҳо баробар 1-1 ҳаст. ва имрӯз дар бахши неваза ва дигар усулҳои аз лиҳози физикӣ иҷро мешуда Баҳром Суфиёв пешсаф аст. Баҳром Суфиёв дар ин рақобатҳо ё дар ин мусобиқоти имсола агарчи яъне фануни ҷаззоб ва дидание манзур накард, вале аз лиҳози физикӣ бисёр бартар буд ва зидди ҳамла бисёр хуб ва зари авазати ипон бо ҳамон равиши маъмулӣ аз осото гари мехост истифода кунад ҳарифаш, вале аз огурума зидди ҳамла кард. ба ҳамин тариқ Баҳром Суфиёв ба марҳилаи нимниҳоӣ роҳ хаҳад гирифт. наворҳои тадриҷиро мебинем дӯстони азиз. Инҷо ҳамун қисмати бардошта ва бадан задан, инҷо як вазари дода, чун то охир ҳарифро тавонист ки контрол кунад. дасти ҳариф аз қисмати шикамаш буд ва ин ҳам як зидди ҳамлае ки бо огурума ба поён расид. ҳамин тариқ дӯстони азиз бо ба роҳ ёфтани Баҳром Суфиёв ба марҳилаи нимниҳоӣ мо низ як лаҳза танаффус мекунем ва дар ҳамон сонияҳои аввали рақобат бубинем ин пирӯзиро. ва рақобати охирон дар гузориши имрӯзаи мо дар вазни 66 килограмм дар марҳилаи нимниҳоӣ аст дӯстони азиз. қувозмоиҳои яъне ниҳоӣ ҳамин шом баргузор хоҳад шуд. ва ёдовар мешавем дӯстони азиз, Масъуди Аҳмадзод, ин варзишгари 18-сола шогирди Ризқиддин Раҷабов дар муқобили Баҳром Суфиёв, тарбия гирифтаи мактаби ҷудои шаҳри Кӯлоб, бубинем дар муқобили ҳамдигар он қисмат ё чанги аввали худро бар пушти ҳариф бисёр маҳкам кӯбид Баҳром. вале бубинем акнун ҳалуки байнро чӣ гуна истифода мекунад, то куҷо муваффақ мешавад. вақт нишон хоҳад дод. довари марказ Носир ҳам истед мегӯяд бо сабаби доштани нодуруст ва як ҳалук аз қисмати беруни пои ҳариф. ҳамин тариқ боз аз лиҳози оне ки гуфтем аз қудрати физикии Баҳром Суфиёв нисбатан зиёдтар аст дар баробари ҳарифон. ӯ аз ин ҷиҳат бартарӣ дорад, аммо аз лиҳози техникӣ ва тактикии ҳарифи ӯ бисёр ҳарифи ҳушёр ва зирак ба назар мерасад. аз лиҳози сину сол ҳам Баҳром Суфиёв нисбатан калонтар аст.
маҳкам ва инҷо акнун боз ҳамон яъне дифои дуруғин шояд як корди зард. Бале, як ҳаракоти дуруғини дигар боис ба он мегардад ки боз як корди зарди ҷазои дигар бар Масъуди Аҳмадзод бидиҳанд. Ба ҳамин тартиб бартарӣ бар ҷониби Баҳром Суфиев аст. шидои аввал ба Баҳром Суфиев ва возмои идома меёбад. воқеан имрӯз ва мавқеият барои партоб кардан бори дигар гурез аз яъне усули ҳариф ба назар мерасид аз сӯи Масъуди Аҳмадзод. ва дуюмин шидо ба Баҳром Суфиев. ҳамин тариқ аз назари огоҳӣ ё кортҳои зард натиҷа баробар аст. ва боз истед мегӯяд довари марказ. ва ин нишонаи сеюмин шидо шояд бошад, чун дар бисёр ҳолатҳо на. аммо довар ин бор таваққуф мекунад. яке аз довароне ки имрӯз аз лиҳози яъне фурсати замонӣ яъне тезтар медод шидоҳоро, фавран қазоват мекард, ҳамин Носир буд. оне ки марҳилаи нимниҳоӣ яъне яке аз озмоиҳои охирини ин гузориши моро дар инҷо доварӣ мекунад. акнун барои партоб кардан як бубинед ҳамон бардошт буд ва як ҳалуки дигар аз байн. ин низ бенатиҷа ба поён расид. ҳамин тариқ дар сонияҳои поёнӣ шӣ мевазад дар бахши кор дар замин ва ин низ муваффақомез набуд. 1 дақиқаи 19 сонияи дигар ва рақобат идома меёбад. дӯстони азиз, ҷое ки ду паҳлавони дар ҳоли рушду тавсеаи тоҷик дар вазни 66 килограмм барои финал талош мекунанд ва билохира ва зари. аммо фурсат ҳаст, ин ҳанӯз анҷоми кор нест. дӯстони азиз, ин Масъуди Аҳмадзод буд ки дар марҳилаи нимниҳоӣ бо як усули қариб ба тай отоши наздик буд. бале, тай отоши, чун як дасти ҳарифро ҳам бисёр маҳкам дошт ва ҳамчунин бо пои рост ин амалкардро иҷро кард баргумонам. вале 57 сонияи дигар бори дигар тамошо мекунем. на, инҷо аз коучигари истифода кард. аммо инҷо ин наворҳои тадриҷӣ ба он хотир аст ки ин шояд вазари набошад, вале довари марказ вазари гуфт. инҷо ҳайати доварон мудохила мекунанд, доварони дигар мудохила мекунанд. доваре ки дар канор ҳаст ва ба худи Рамзиддин Шамиров ва Зарифҷон Назриев ки дар ҳайати доварон инҷо қазоват мекунанд. онҳо мегӯянд ки шояд ин вазари набошад. яъне Шарифҷон Назриев иддао дорад ки ин вазари нест, чун варзишгар ба қисмати яъне қӯймуч ба болои татами афтидааст. вале билохира вазариро мебардоранд бо мудохилаи Зарифҷон Назриев ва ҳамин тариқ Баҳром Суфиев ин дастпарвари мактаби варзишии шаҳри Кӯлоб дар марҳилаи нимниҳоӣ боз як нафаси тоза хоҳад гирифт. 55 сонияи дигар то анҷоми вақти асосӣ доварон вазариро бардоштанд рӯи намолавҳа. алиҷон ана ҳамон ҳолатҳои сарсариву фурсатҳои дигаре ки
дар ихтиёр дошт, хуб истифода карда натавонист. аммо партофти қаблиашро бароси ман вазаре мешумурдам. инҷо дар ибтидо довар ино тасдиқ кард ва баъдан албатта дар ҳолати такрории наворҳо ин вазари инкор шуд, бекор карда шуд. ду паҳлавонин Баҳром Шоев, Баҳром Суфиев, маъзарат, Шоев Хусрав мураббии ин паҳлавон аст. ин варзишгар аз шаҳри Кӯлоб аст. агар мо ба шароиту имконоти тамрини Баҳром таваҷҷӯҳ кунем, барости бисёр ҳам ҳолати ташвишовар аст. ба ин нигоҳ накарда ин чеҳра имрӯз ба майдон омадааст. ва боз як сухани дигарро ҳам бояд гӯем, ки Баҳром дар рӯзи тӯи хонадоршавиаш дар чемпионати имсолаи мамлакат ин корро афзалтар донист ва ба майдони мубориза омад ва то финал ҳамроҳ ёфт. баъди ин хурсандии албатта Баҳром хурсандии бисёр ягумра аст ва ба ин дар бунёд кардани оила дар ҷодаи рӯзгор ва дар тамринҳо ҳам ҳамеша муваффақият орзумандем, новобаста аз натиҷаи муборизаи марҳилаи ниҳоӣ ки бо паҳлавон Муҳаммад Раҷабов ҳоло рақобат доранд. Шералӣ Бозоров варзишгари хилъати сафеддоштаро тамрин медиҳад. Баҳром Суфиев бисёр ҳам паҳлавони моҳир, барандаи ана ҳамон шоҳҷоизаи ҷоми пойтахт дар соли 2018 маҳсуб меёбад, ки бо Боқиев паҳлавони ноҳияи Ванҷ бисёр ҳам гирӯдору бисёр ҳам талошу муборизаҳои пайваста доштанд. ҳоло боз ҳам инҷо Баҳром руҷӯъ мекунад ки аз ҳолати ана ҳамон фурсат ё заифии амали ҳарифаш хуб истифода кунад. аммо шидо ман фикр мекунам дар раванди мубориза инҷо беяд ин назарро ҳам таваҷҷӯҳ мекунем, ки Баҳром ибтидо бояд камарбандро дуруст кунад. дақиқ дар идомаи талошҳо албатта андаке афзалии ҳунари Баҳромро дидем, аммо боз ҳам ҷиҳати дигар ин идора ва риоя кардани қоидаҳои гӯшини ҷудо аст. яъне сутун гузоштан, яктарафа ҳарифро доштан, ҳаракатҳои дигар аз сари ёстин, чандин амалҳоест ки боиси нокомии варзишгар мегардад. ҳатто метавонад ки боз ҳам амалҳои ғайриқоидаро ҳангоми иҷро карданаш аз майдон ронда шавад. ин на, ин имтиёз нест. Мате Амридовар Қурбонов аз шаҳри Душанбе, Муҳаммад Исо Раҷабов бо хилъати сафед аст. ин нисбат ба Баҳром Суфиев андаке ҷавонтар аст. ба майдон омадани чеҳраҳои нав ки таҳти роҳбарии Шералӣ Бозоров тамрин мекунанд, ин ҳам як падида аст. калакай ҷавонони вазнашон то 60-66 имрӯз дар нирӯсанҷиҳои инфиродӣ рӯзи аввали чемпионати мамлакат хеле зиёд буданд. Баҳром агар ин корро ҳам яктарафа амал кунад, боз ҳам мушкили дигар албатта онҳоро дар пеш аст. дидед, Баҳром яктарафа доштан ин ҳаракате ки боз ҳам андаке фаъолтар бояд буд. ҳангоме ки ба канори чап ҳариф ба нимаи рост ҳамла мекунад ва Баҳром ба нимаи чап, инҷо ҳам бархурди ду паҳлавон бисёр ҳам муқобил ақиданд. яъне дар ин лаҳзаҳо яке мехоҳад самти чапро ҳамеша ихтиёр кунад ва дигаре баръакс. агар паҳлавон дорои матонати қавӣ дар ду самт бошад, он гаҳ боз ҳам ҷолиб ва боз ҳам беҳтар нерӯсанҷиш сурат мегирад. Баҳром имкон дорад ки аз ин фурсат ана ҳамин рақиби номувофиқ бо ҳамин сухани умумие ки як лаҳзаи дигар ҳам Муҳаммад Исо Раҷабов ҷаҳду талоши беҳтар кард. дақиқаи охирин
پهلوانی امیدبخش دوشنبه شهر چنگالش را ببینید. خیلی هم یک جرأت تا بود توانی گذشت مرحله های قبلی رو هم داشت. آی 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 آی. خیلی هم بهتر، اما امتیاز نیست. بسیار هم ترتیب نیروسنجیش مقبولی دل مخلصان است. بهرام رو چون گفتیم دربارش که امروز اگر تواند بختش آمد کند، حالا اکنون وقت است. اگر این 26 ثانیه هم ثمرآور انجام نیابد، برای هر دو ما دوباره شاهد برگزاری باز هم وقت اضافه برای دریافت امتیاز طلایی خواهیم شد. مجموعه بی‌نظیر که نوکک در پایتخت وطن محبوبمان شهر دوشنبه قامت افراخت. بهرام اندک عمل کردش در حالت پرتری اونقدر براسی مقبول نبود. کمربند را ابتدا درست میکند. بهرام باید در حالت راست بودن کاری همون دلخواهی خود را سامان دهد، اما نه، چنین نیست. دوباره رجوع میکند که اندک صورت افزایی در مبارزه پهلوانان نمیرسد. بهرام اورنجی حریف را از این نعمت درست‌تر داشته است. دستی محمد عیسی رجبوف تصادفاً به سر بهرام برخورد. مبارزه ادامه می‌یابد. اکنون ما البته غالب را وقت معرفی میکنیم که آن نفر صاحب امتیازی طلایی میگردد. بسیار هم حرکت محمد عیسی بهتر بود، اما تا با آخر این عمل خود را رسانیدن نتوانست. اندک حرکت پهلوانان در عملهای پرتری براستی سست‌تر است، هم از محمد عیسی و هم از بهرام صوفیف. داور هم در این جریان باز هم فکرش رو، نظرش رو باز هم بیان می دارد. بله، شیدو به بهرام صوفیف دومین شیدو است. پهلوان خیلت سفید داشته، هجوم‌هایش اندک بیشتر شد. آی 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 ها ها ها. انا اون چی در آینه جوان بیند، پیر در خشت خام آن بیند. هرچند که بهرام جوان است، اما از اشتباه، از آن همان کم تجربگی این چهره استفاده کرده. از محمد عیسی رجبوف چگونه امتیاز تونیده. آه آه آه، واقعا هم زیبا بود. گفتیم که بهرام امروز البته قدم نخستین در جاده زندگی میگذارد و ترک همه مهمانان کرد و به دوشنبه شهر آمد که انا همین لحظه را، همین فرصت را استقبال گیرد و مدال طلا را به گردن آویزد و با سر بلند باز به کلاب شهر برگردد. چون این هم کرد، احسنش میگوییم و بیاد بار دیگر توجه میکنیم. آی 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 آی، خیلی هم واقعا هم محمد عیسی عموما در این جریان انتظار نبود. بسیار هم جالب، بسیار هم انا همون قصدی ناکامی های قبلی که داشت در همین لحظه ستانید و واقعا هم خسرو شاه این پهلوان را به چمپیونات امساله مملکت خیلی خوب آماده کرده بود. این را هم در روند مسابقه در وقت اضافه برای دریافت امتیاز طلایی با هم شاهد شدیم. بسیار هم در وقت اضافه
ана ҳамон таҷрибаи оливу ҷолиби баҳромро сарфи назар кардан натавонист. Мизроб шоёф, хусрав шоёф, ин сулолае ки ҳоло боз ҳам чеҳраҳои асилро тарбия мекунам ва маъз имрӯз ҳам заҳмати хусрав шоёф самар овард ки баҳром суфиев барандаи медали тилло гардид ва воқеан ҳам ин намунаи ибрати дигарон хоҳад шуд. ба ҳайати мунтахаби тоҷикистон ин чеҳраҳо шомил мешаванд ва чун дар бораи баргузории чемпионати ҷумҳурии тоҷикистон дар рӯзи дуюми он ба шумо ибтидо ҳам гуфтем ва дар хотима ҳам баён месозем ки фардо албатта мо шуморо аз рақобатҳои дигари паҳлавонон дар се вазни дигар ошно месозем, вазнҳои 73, 81 ва 90 ва ҳоло инҷо гузориши муфассали мо аз нирӯсанҷиҳои асосии вазни 60 ва 66 кило аз рӯзи аввали мусобиқот ба анҷом мерасад. фурсати ҷолибро ҳам комрони норзода бо ҳамроҳии фирӯз бахтибеков дар охирин лаҳзаҳои хайру хуш ҳам манзури мову шумо карданд. боқӣ барои таваҷҷуҳатон ташаккур дӯстони азиз ки моро ҳамроҳӣ кардед ва ҷолибтарин лаҳза ҳассостарин фурсат барои баҳром суфиев буд ки месазад баҳраш кафкубӣ кунем. боқӣ саломату сарфароз бошед.